сафарбек аслан ронанда аст, вале ҳунари устогӣ ҳам дорад. ин ҷавони меҳнатии тоҷик чандин сол дар Русия кор карда, туфайли ҳамин ҳунараш маблағи хубе ба даст овардааст ва айни замон ба таъмири хонааш, ки бо пули дар муҳоҷират кор кардааш бунёд намудааст, машғул аст. дар баробари фаъолияти меҳнатӣ дар мулки рус, ӯ тавонист шаҳрвандии Русияро низ ба даст биёрад. тавре ки худи қаҳрамони мо мегӯяд, муҳоҷирони тоҷик асосан ба хотири осонтар шудани ёфтани кор ва камтар шудани хароҷотҳояшон барои гирифтани шаҳрвандии ин кишвар талош меварзанд. аммо бо сабабҳои маълум ин шабу рӯзҳо нафарони шаҳрвандии Русияро дошта низ рӯ ба кишварҳои дигар оварда истодаанд. Сафарбек низ нияти ба Аврупо ва муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан дорад. чанд сол дар муҳоҷирати меҳнатӣ будед? 2018 мерамузем. муҳоҷират ба Русия? дар кадом шаҳрҳои Русия будед? Қримда якум Қрим рафтагим. Қримда кор кардам. уҷа 1.5 сол кор кардам. баъд Москва рафтам дига. Москвада хай корсоз буд, бачаҳои шиноса буданд, файрод карданд. Стройка, ҳами ремонт дирни хона, муҳоҷирӣ ҳамя. Дига чӣ кор мекунед дар оҷа? маош чӣ хел буд? маош чӣ хел байнес ойлик набуд мо. ҳамин чанд қай кор кунӣ, мақсад амрӯз ҳамон қа меғалтагим, вобаста ба объёми кор меғалта. чӣ душвориҳо дошт? муҳоҷирӣ худаш ҳамин душвория. ҳамин ватани худ дур шавӣ, худаш ҳамиш душвория. кор да ҳаминҷа ҳамон кор да онҷа кор ҳамаш кор аю. ки уҷа да мақсад меравӣ, кор мекунӣ, як ҷода мақсад пулта ҷамъ мекунӣ. ай Тоҷикистон да кор кунӣ, ҳамҷа ҳамон пула кор мекунӣ, инҷа да бисёр мегардӣ, истмери, усмери, расход, ҳамон пули гирифтагӣ расход мешавад. оҷа да на хони хеш тавор мегӣ, на истӣ мегӣ, на ёри ҷура мегӣ, сарат хам фақат кор мекунӣ. ҳова акия дига айкиҷо ма русина 5 сол 6 сол шудест, оҷа 6 сол. ин омадагӣ ма 2 моҳ шид, бо ин охири мо да равонаем ака. чун шаҳрвандӣ Россия ҳам доред? баъди гирифтани шаҳрвандии Россия осонтар шуд коратон? ака кор осон чӣ хел гум, ки ҷои да хоҳӣ ҳамон ҷо да кор мекунӣ. ай ягон кас намегирезӣ, милиса омад гуфта мақсад як халиш патент доранд, патентшон Московский областтай да Москва кор мекунанд, ё ки Москвая да Московский област кор мекунанд, да ҳамон ҷои кор меқапанд, бо мебаранд 2 ҳафта 3 ҳафта маҳкам мекунанд, як халиша бо депорт мекунанд, роҳӣ мекунанд. кор ҳамия да оҷа. аки шаҳрвандиш ҳамин қаш осонтар ки на милиса мегиву, на пули документ пакмент гуфта намегарди, ҳамин кор мекунӣ, ҷамъ мекунӣ. мана шумо гуфтед ки ба Аврупо ин дафъа муҳоҷират рафтем. ҳамин охири мо да насиб кардоша ҳамун су равонаем. ман Латвия рафтаистам росте. дар унҷа ба кори сохтмонӣ машғул мешед? не уҷа ки ҳамин сел ҳамия ки барои ҳамун камазайкунӣ рафтаистам, документум ҳамаша ҷамъ кардам, барои ҳавай рафтаистам. ҷураҳом ҳамҷа да кор кардистан ози, бачаҳо мошинае кардистан, ҳавайо гуфтаистан хе биё баъд нест меган. ростӣ намедонам, ай ду болоя гуфтаистан, ҳамин 2,5 евро меганам. айҷа ҳама документума тайёр кардан, уҷа приглашение буд омадагӣ, авай насибашам баъди ида мегузорнемо. боварӣ доред ки фиреб намехӯред? ака ҳамеша то дар даруни кор надроӣ намебинӣ, барои ки ҳамин Россия дамози айҷа файрод мекунанд, одамоя шиносои худшона мегӯяд биё кори на 60 ойлик, ҷои хобша метия, хурду хӯрокша метия, патента метия, меран бешуро 45,000 ойлик метиянд шуна, бо худшон айсари 45,000 пули хоб метиянд, хӯрдан, патент, ҳамаша расход мекунанд, 20-25,000 мемона шуна ё не? ба шахсоне ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд, яъне чӣ маслиҳат додед? ҳамин муҳоҷирам ҳар кас ҳар хел як хелиш мера рости да уҷам азоб мекашанд, ба худо бисёрш азоб мекашанд, бисёрш фреб мехӯранд. ози тоҷико бисёр шудагиам, посредникоям ҳастанд, тоҷик худша фреб мекунад. яна мутахассис гап мезанад аввалда ки полни бовар мекунӣ, хиёл мекунӣ ки ҳамин 100 лет авай мешиносӣ уже, да боварид медурӯ, не ки мебиёй охири корда фребут мекунад. дар ки ҷои бошӣ набошӣ бояд ақаллан 10%, агар ба доллар ҳам гем бояд $1000 дошта бошӣ. дар кадом шаҳри бошӣ ки имина биём запас истада кисад.
هر شهر دوزی هر گپ و کوره مهاجره دیپور میکنن بیچاره پول نداره بلیت گیره نمیدونه چیکار کنه دیگه قرض میکنن اما وقتی در کیسه اقلا $1000 داشته باشی در جای باشی نباشه خطه به وطن خودت میبری